Салом бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодиро мебинед. Имрӯз чоршанбе 7 август аст. Ман Абдулло Ашуров ҳастам. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Муштариён дар бозорҳои Тоҷикистон мегӯянд, бемашварати мақомот ҳам қудрати онҳо барои оростани дастурхони пурдабдабаи идона намерасад. Гурӯҳи ҷангҷӯии Толибон масъулияти таркиш дар Кобулро бар дӯш гирифт. Дар инфиҷори рӯзи чоршанбе камаш 95 кас маҷрӯҳ шуд. Соли гузашта бар пояи иттилои расмӣ дар Тоҷикистон беш аз 18 ҳазор нафар аз нафақаи маъюбӣ маҳрум гаштаанд. Аксарияти шояд ин бемороне ҳастанд, ки табобати зудтар меёфтанд. Барои ҳамин нафақаи онҳо қатъ шуда истодааст. Ҷасади 6 шаҳрванди Тоҷикистон, ки рӯзи 6 август дар садамаи мудҳиш дар вилояти Рязани Русия ба ҳалокат расиданд, ба Тоҷикистон фиристода мешавад. Сафорати Тоҷикистон дар Русия садамаи пурқурбонӣ бо ширкати шаҳрвандони Тоҷикистонро зери назорат гирифтааст. Бинобар иттилои масъулини сафорат, айни замон масъалаи интиқол додани ҷасади 6 шаҳрванди қурбоншудаи Тоҷикистон Назира Насринова, Гулдона Насринова, Абдуллоҳ Саидов, Валиҷон Маҳмудов, Ислом Халилов, Фирӯз Муллоев ба Тоҷикистон бо мақомоти Русия ҳамоҳанг карда мешавад. Ҳамчунин 6 тани дигар аз ҷумла Раҳмон Аҳмадов, Файзалӣ Атоев, Фурқат Баротов, Самандар Алиев, ки дар пайи садама ҷароҳат бардоштанд, дар беморхонаи минтақаи Шатский ва дуи дигар аз захмиён дар дигар бемористон бистариянд. Ба қавли афсарони идораи умури дохилаи вилояти Рязани Русия, дар садамаи маргбор дар ноҳияи Сасовои вилоят субҳи барвақти рӯзи 6 август рух дод. Мусофирбари муҳоҷирони тоҷик ба мошини Toyota Land Cruiser бархӯрдааст. Дар натиҷа 6 нафар ҷон бохта, 6 каси дигар бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона қарор доранд. Имрӯз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар чаҳорчӯби сафар ба ноҳияи Ховалинг дар намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ иштирок намуд. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо аҳли ҷамоатчигии ноҳия иброз дошт, ки иди қурбон набояд ба як мусобиқаи дороӣ ё худ тӯй табдил дода шавад. Кумитаи дин ҳам ба он афроде, ки рӯзи якшанбе дар иди қурбон дастурхони пурдабдаба меороянд, ҷаримаи ҳангуфте ваъда кардааст. Аммо дар суҳбат бо хабарнигорони мо дар бозори Душанбе баъзе аз сокинон гуфтанд, беҳушдори кумита ҳам бо ин нарху наво зури онҳо танҳо ба оростани дастурхони хоксорона мерасад. Гаронии нархи маҳсулоту ҳушдори мақомот барои дастурхонҳои бодабдаба хариди сокинонро кам накардааст. Кумитаи дин ва расму оинҳои Тоҷикистон аз гузаронидани рейдҳо дар рӯзи иди қурбон ҳушдор дод, вале мардум барои дастурхони идона худро ба бозору рассаҳои меваву ширинифурӯшӣ мезананд. Сокинон мегӯянд, новобаста аз нарху наво бояд барои ид дастурхони худро оро диҳанд. Камтар кунед чӣ мешавад мардум? Ҳамун камтараш ҳам хавали. Камтараш? Ой, бояд камонша гирам, 1000 сум зиёд мегирам. Мушоҳида мешавад, 3 рӯз пеш аз ид сокинон донагиву шириниҳо ва гӯшт бештар мехаранд. Мисли ҳамасола нархи маҳсулот ҳам дар арафаи ид каме гарон шудааст. Бахусус ҳамин қиматшавии нархи маҳсулот дар ҳамин маҳсулотҳои гӯштӣ дида мешавад аввал. Баъдан дигар маҳсулотҳо мана гӯем ки хушмевагиҳо, писта, донагӣ то 20 сомон баланд шуда нархҳо. Мевагӣ ҳам ҳоли ба назар расида истодааст, ки себ, шафтолу, хоб инҳо баланд шуданд. Мана помидору бодиринг ҳам баланд шуд. Нархи маҳсулот аз 10 то 20% дар бозорҳо гарон шудааст. Килои гӯшт аз 45 то 60 сомонӣ дар бозорҳо ва дар фурӯшгоҳҳои бузург то 75 сомонӣ расидааст. Тарбузу харбуза ҳам вобаста аз ҳаҷмашон аз 20 то 50 сомонӣ аст. Оптом қимат мешавад, ай ҳисоби ҳама мода тақсим мекунанд, бора тақсим мекунанд, мо ҳам камтара қиматтар мешавад дамо. Мақомот чанд сол боз мегӯянд, дар рӯзи идҳои динӣ дастурхонҳои пурхарҷ наороянд ва ҳам таъкид мекунанд, ки рейд гузаронда соҳибхонаҳои пурхарҷро то 5000 сомонӣ ҷарима мекунанд. Бо мақсади назорат ва иҷрои банди 4 моддаи 7 қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҳама ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ӯҳдадории шаҳрвандонро ба миён меорад, ки бояд дар арафаи дар ид дастурхонҳои маънавӣ ва хоксоронае дошта бошанд, аз сӯи намояндагони кумита ва аз сӯи кормандони соҳа дар минтақаҳои кишвар баргузории рейдҳо дар назар дошта шудааст. Иди Қурбон яке аз ду иди мусалмонӣ солҳо боз дар Тоҷикистон истироҳати расмӣ эълон шудааст. Дар ин рӯз сокинон барои адои намоз ба масҷидҳо рафта, сипас онҳое ки тавон доранд қурбонӣ карда барои меҳмонон дастурхон меороянд. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Мирзонабӣ Холиқзод, Озодӣ, Душанбе. Гурӯҳи ҷангҷӯи Толибон масъулияти ташкили таркиш дар қисмати ғарби Кобул, пойтахти Афғонистонро бар дӯш гирифт. Субҳи чоршанбе 7 август мошини пур аз маводи мунфаҷира дар наздикии идораи полис таркид. Бинобар иттилои охирин 95 нафар дар ин инфиҷор маҷрӯҳ шуданд. Тоҳири Сафар бо тафсилоти бештар. Инфиҷори сахти субҳи рӯзи чоршанбе пойтахти Афғонистон шаҳри Кобулро такон дод. Ба гуфтаи Вазорати умури дохилӣ, дар наздикии даромадгоҳи идораи полис мошини бомбгузорӣшуда таркид. Масъулияти инфиҷорро Толибон бар дӯш гирифтанд. Дар ин таркиш 95 нафар осеб диданд. Мақомоти расмӣ гуфтанд, ки макони ҳодисаро тафтиш мекунанд ва аз эҳтимол дур нест, ки баъдан дар бораи шумори аниқи қурбониён иттилоъ бидиҳанд. Шоҳидон мегӯянд, таркиш бисёр сахт буд. Мо фақат чой субҳ рафтем, ки дохили ҳотел бошем, чой субҳ бихӯрем. Мутаассифона пеши шом шишта будем, ки як гарам пас хез дига иттилоъ пайдо накардем. Ҳамла як рӯз баъд аз он рух дод, ки Толибон аз мардум хостанд интихоботи президентии 28 сентябрро таҳрим кунанд ва таҳдид карданд, ки ҳамалотро аз нав шурӯъ мекунанд. Хушунат дар Афғонистон бо вуҷуди он ки Толибон ва Амрико зоҳиран ба муоҳидаи таърихӣ берун кардани нерӯҳои хориҷӣ ба ивази он ки ифротгароён кишварро ба ҳайси пойгоҳи ташкили ҳамлаҳо истифода намекунанд, наздик шуданд, хотима намеёбад. Қаблан ҷонибҳо аз дастёбӣ ба пешрафти қобили мулоҳиза дар музокироти Қатар хабар доданд. Ҷангҷӯён минтақаҳои бузурге дар Афғонистонро зери назорат доранд. Бисёре аз мансабдорони давлатӣ хавф доранд, ки ҷанги онҳо бо Толибон то замоне ки нерӯҳои амрикоӣ берун нашаванд, хотима намеёбад. Дар ин кишвар бештар аз 20 ҳазор нафар низомиёни хориҷӣ ҳузур доранд. Як ширкати сохтмонӣ дар шаҳри Душанбе, ки дар ҷои манзили сокинон баландошёна сохтанист, аз онҳо талаб дорад, ки зудтар ҷойро холӣ кунанд ва дар иваз аз бинои навсохт хона хоҳанд гирифт. Вале сокинони кӯчаи Ҳусейнзодаи Душанбе ба ваъдаҳои шифоҳии ширкат бовар надоранд ва талаб доранд, ки ширкат бо муҳру санад кафолат диҳад, ки баробари арзиши хонаҳояшон ба онҳо моликият медиҳад. Моҷарои сокинон бо ширкат дар ҳолест, ки крану экскаваторҳои ширкати азими сохтмонӣ аллакай дар наздикии манзилашон аст. Шодмони Ятим мавзӯъро идома медиҳад. Дар ин бино тақрибан касе зиндагӣ намекунад, чун ба тадриҷ вайрон мекунанд. Сокинони бино иҷора менишинанд ва мунтазири хонаҳои нав ҳастанд, ба истиснои як оила. Азиза ду фарзандашро ба назди модар фиристод ва бо шавҳараш дар ин ҷо зиндагӣ дорад. Сабаб ҳам имзо накардани қарордод бо хонасоз аст. 5 сол пеш Бахтиёр пайдо шуд. Бо мо қарордод имзо карду кӯҳҳои тиллоӣ ваъда дод, аммо ваъдаи холӣ. Баъди имзои қарордоди пешакӣ гум шуд. Ин зимистон баргашт ва гуфт, барои сохтмон иҷоза гирифтааст ва хонаро месозад. И стал говорить о том, что вот всё, я получила разрешение, я буду строить. Хонаро волидонаш бо ваколатнома ба Азиза доданд. Қарордоди пешакиро онҳо бастанд. Ҳоло хонаводаи Азиза мехоҳад ё пули хонаро бигирад, ё дар бинои нав айни хонаро. Муж неоднократно к нему подходил. Ещё никогда он... Шавҳарам чанд дафъа пеш аз бардоштани девор назди ӯ рафт. Гуфт, ки роҳро банд накунанд. Ман ин ҷо чизу чораи зиёде дорам, чӣ гуна мебарам? Хонасоз гуфт, ҳеҷ чиз лозим нест. Дар кор шуд, дар як рӯз хонаро холӣ мекунед. Ба мо ҳоло ду якхонагӣ дар табақаи панҷум ваъда доданд, ки қисми зиёдаш айвон аст. Масоҳати хона 16 метри мураббаъ аст. Ба назари ман ин одилона нест. Некий зал или что, да, по 16 квадратов, но я считаю, это ни в какие ворота не лезет. Намояндаи ширкати хонасоз Бахтиёр Саидов ба хабарнигорони Радиои Озодӣ иҷозаи сабт надод. Шумо ила кушем иҷодамони андиқа? Ман намекушум ира, я не могу. Да входи тогда. Берун набуред тогда, берун набуред. Вале баъдан гуфт, ки ба оилаи Азиза барои ҳар метри мураббаи хонаашон $500 пешниҳод кардааст, вале хонавода $1200 мехоҳад. Бахтиёр Саидов мегӯяд, ин қимат бисёр баланд аст ва гузашта аз ин ду хонаи якутоқиро шавҳараш худаш интихоб кардааст. Ба гуфтаи хонасоз, қарордоди байни ду тараф эътибор дорад ва бояд иҷро шавад, вале Азиза ба талаби худаш пофишорӣ дорад. Куда мне еще сейчас идти, когда меня выживают с квартиры, да, можно так? Маро аз хона меронанд. Куҷо равам? Ман аз ӯ ҳеҷ чиз намехоҳам, ҳаққи қонунии худро мехоҳам, хонае бо масоҳати муносиб. Ну, как бы равнозначно моей жилплощади, которая здесь находится. Бо авҷ гирифтани хонасозӣ дар Душанбе чунин даъвову кашмакашҳо ҳам зиёд шуданд ва умдатан бо пирӯзии хонасозон анҷом меёбанд. Оҷонсии нафақа дар Тоҷикистон пардохти нафақаи беш аз 18 ҳазор нафарро, ки маъюб эътироф шуда буданд, қатъ кардааст. Чаро маъюбон дар Тоҷикистон бинобар хилофкорӣ чанд нафар аз нафақа маҳрум монданд? Амриддин Олимов гузориш медиҳад. Гуфтӣ бирав, аз ман бирав, бар худ намеоям дигар, гуфтӣ маро дигар. Бибигул Саъдиева ғаму андӯҳашро бо замзамаи суруд мебарорад. Ӯ замоне узви ансамбли рубобнавозони филармония буд. Баъди сафаре ба Украина зиндагиаш тағйир ёфт. Садамаи атомии Чернобыл рух дод. Баъд мондем, 2 моҳ мондем. Бачаҳои ман вақте ки ҳомила будам, дар батни ман ино аз ман заҳролуд шудагӣ. Чӣ каселе ки даруни манда ҳаст, писарои ман ҳама хел каселиро аз сар мегузаронанд. Қариб ки муддати сол, агар хато накунам, ками кам 4 маротиба бистарӣ мешавем. Бибигул мегӯяд, баъди талошҳои зиёд худу фарзандонашро маъюб эътироф карда, ба онҳо нафақаи маъюбӣ таъин карданд. Ҳоло даъво дорад, ки нафақаи маъюбии набираю писарашро мақомот беасос қатъ кардаанд. Ҳама ина мат назар карда, барҳам маъюбии иное боздоштанд. Мувофиқи оморҳои расмӣ, ба гуфтаи масъулони Вазорати тандурустӣ, бар асоси қонун вақте нафаре ҳамчун бемор нафақаи маъюбӣ мегирад ва бо гузашти вақт сиҳатияш беҳтар мешавад, нафақаи маъюбиашро қатъ мекунанд. Оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон мегӯяд, як санҷиш маълум кард, ки ҳазорҳо нафар, ки дар воқеъ маъюб нестанд, нафақаи маъюбӣ мегирифтаанд. Аксарияти шояд ин бемороне ҳастанд, ки табобати худшон ёфтанд, барои ҳамин нафақаи онҳо қатъ шуда истодааст. Ба гуфтаи Давлатзода, баъди санҷиш 18594 нафар аз гирифтани нафақа маҳрум карда шуданд. Фахриддин Гадоев мегӯяд, 180 сомонии нафақаи маъюбиаш танҳо ба харидории нисфи доруҳо барои дармони баданаш мерасаду халос. Гадоеви 33сола, ки маъюби гурӯҳи якум аст, аз ҳисоби паррандапарварӣ баъзе камбудиҳояшро ҳал мекунад. Рӯзои якшанбе бозор меравам, инами паррандаҳоро мебарам, камтар вай мекунам. Паррандабозор ам Якачинор, колхоз Россия, ҳамуҷа мерам, савдо мекунам, ҳаму зиндагӣ мекунам, ба ҳамуҷа рӯзғор мекунам, меём ҳаму бозордам. Фахриддин соли 2012 вақте дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия дар сохтмоне кор мекард, аз ошёнаи чаҳорум афтида маҷрӯҳ шуд. Дастом кор намекард, остоста худо ба шукр кор карда рафтам. Ягон ҷом кор намекард, абсолютно намекард. 1 солу 8 моҳ хоб будем, осмонро нигоҳ кардам. Фахриддин имтиёзҳои иҷтимоӣ барои маъюбонро ночиз мешуморад ва мегӯяд, ҳукумат дар ҳаққи ин табақаи муҳтоҷ бештар ғамхорӣ кунад. Бинандаи арҷманд, вақти барномаи имрӯзи мо ба поён мерасад ва ахбори аз ин бештарро шумо дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва саҳифаи Озодӣ видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. Саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ҳам фаъол ҳастанд. То барномаҳои баъдӣ, худоҳофиз.